Замон наркуши моддапарвар шудааст, зи бас мода дар сурати нар шудааст. Зи бӯи дурӯғ, аз тафи фитнаҳо замин оғили бачаи хар шудааст. Ҷаҳон берун аз қонуни одамист, чу қонун ба дасти ду бесар шудааст. Зи ифроти беҳад ба чашми башар мусалмонӣ бадтар зи кофар шудааст. Худо ҳам ҷудо гашта аз ёдҳо, магар кори дунё ба охар шудааст. Фиғон аз гулӯ мекашам, шӯҳрато, чӣ гӯям, ки гӯши фалак кар шудааст.